духонагаи фурӯшӣ назди Корвон Сити бо нархи ҳамагӣ 330 000 сомонӣ рӯ ба рӯи панҷум дарвозаи бозори Корвон мебошад. Дӯстони азиз, хона 44 метри квадратӣ аз рӯи нақша якхонага, лекин ба духонага табдил додагиянд. дар 12 ошёнаи бинои навастройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. соҳиби хона менависад тирезаҳоша задестан моҳи август тамом мекунанд. Корвон Сити дар ҳамин ҷо қарор дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. хона срочно фурӯхта мешавад бо нархи 330 000 сомонӣ. албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат, аз номи канали Dom TJ занзара пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем чӣ маълумот ва суратҳое ки мо дар навор пешниҳод мекунем аз тарафи соҳиби хона дода шудагӣ аст. канали Dom TJ дар сатҳу сифати сохтмон ҷавобгӯ нест. аз мо танҳо реклама. барои рекламаи хона ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.